иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. дӯстро табрик намудан суннати пайғамбар аст. ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо ва аҳли пайвандонатонро бо фарорасии иди саиди қурбон самимонаву сидқдилона табрику муборакбод намуда аз даргоҳи худованди яккаву ягона мағфирати гуноҳҳо, ҳидоят ва устуворӣ дар дин, саодатмандии дунё ва охиратро таманно менамоям. бигзор худованди бузург аз баракоти ин лаҳзаҳои муборак ҳамаи моро бархурдор бигардонад. иди қурбон муборак ҳамватанон, ҳамдиёрони азиз. барои ҳаматон муборак бошад. сарбаланд ва хонаобод эмин аз ғамҳои дунё бошед. барои кулатон барори кор комёбиҳо.